замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам нигарем, саллаллоҳу алайҳи васалам, мо мебинем ки саҳобагони форситабор буданд. Масалан, шумо метавонед бигӯед, ман масалан Салмони Форсиро медонам. Ҳама мардум Салмонро мешиносанд. бале мо медонем Салмони Форсиро. моро бо дигарон шинос кунед. Масалан, дар назди мо бинед. Ҳоло ман ба шумо маълумоте ироя хоҳам дод, ки шояд онро бори нахуст мешунавед, аммо шахси дигарро шумо мешиносед. Солим мавлои Абу Ҳузайфаро. бале ин форсӣ аст? албатта, ӯ форсист ва ӯ дар 12 ё 11 солагӣ ғулом шуда буд. ӯро ба Макка оварданд. инро ман намедонистам. бале, бояд гуфт ки ҳоло ин сухане ки матраҳ мешавад бедалел нест ва метавонед ба китоби Алисобаи ибни Ҳаҷар муроҷиат кунед. Табақотул Куброи ибни Саъд ва Маърифату Саҳобаи Исфаҳонӣ, Табақоти ибни Хайёт. офарин. ӯ яке аз он касоне буд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт, Қуръонро аз 4 нафар бигиред. ва яке аз онҳо Солим мавлои Абу Ҳузайфа буд. ва ҳатто ибни Масъуд мегӯяд, вақте ин суханро аз пайғамбар шунидам, ӯро бештар дӯст доштам. ана ин Солим аст. бале, бале. ва модараш форсӣ буд. Салмони Форсӣ разиёллоҳу анҳу мегӯяд, дар Мадина зане форсӣ буд, ки пеш аз ман имон оварда буд ва ё пеш аз ман ислом қабул карда буд. офарин. дар Мадина. ибни Ҳаҷар ин хабарро дар Ал-Исоба ва дар Устулғобаи ибни Асир меоварад. машааллоҳ. манзурам ин аст ки дар он ҷо саҳобаҳо ё саҳобазанон аз форсҳо буданд. мушкил ин аст ки ин маълумот пароканда аст. агар касе масалан аллоҳ хайратон диҳад. масалан шумо Сафина хидматгори пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро медонед? Сафина хидматгори пайғамбар. бале ӯ низ медонам. аз форсҳо буд, чунон ки дар Маърифату Саҳобаи Исфаҳонӣ омадааст. ва ӯ Сафина лақаб гирифт, зеро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар яке аз сафарҳояш чизҳоро мебардошт. вақте Сафина медаромад, онро ба Сафина медод ва Сафина онро мебардошт ва чанд бор ба ӯ чизҳоро дод ва гуфт, ту монанди киштӣ ҳастӣ, яъне ҳама чизро мебардорӣ ва хаста намешавӣ. ва баъдан лақаби Сафинаро гирифт. ва як ошпаси форсие буд. шумо ғизоҳои форсиро медонед? албатта, ошхонаи форсӣ хеле қадим ва низ лазиз аст. ӯ ошпаси форсие буд, ки дар ҳамсоягии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мезист ва шӯрбои хушмаззае мепухт. чунон ки дар ҳадисе дар Муслим зери рақами 2036 омадааст, ӯ пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро ба хонааш даъват кард ва гуфт, ман барои ту таом пухтам ва мехоҳам ки ту биёӣ ва дар назди ман таом бихӯрӣ. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд, оё ҳамсарамро бо худ биёрам? оишаро, яъне Сиддиқа, духтари Сиддиқро. ӯ гуфт, не, ман ғизоро барои як нафар омода кардам. пайғамбар гуфт, пас ман намеоям. ӯ баъд аз чанд муддате бори дуввум таом таҳия кард ва пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро даъват намуд ва пайғамбар ҳамон саволро такрор кард ва ӯ гуфт, бале, метавонӣ ҳамсаратро низ биёрӣ. ин шахс ном надорад, ӯ танҳо ба унвони ошпаси форсӣ шинохта мешавад. ҳатто дар китобҳои бо номи Табақот ва китобҳои шарҳи ҳол бо номи ошпаси форсӣ, ҳамсояи форсинаҷоди пайғамбар меояд ва бо ин ном машҳур аст. ва баъдан дар назди мо дар китобҳои аҳли суннат ин ҳадисро на фақат дар Муслим, балки Насоӣ ва Ибни Ҳиббон низ ривоят карданд дар бораи ошпази форсӣ. баъдан навбати Бозон меояд, ҳамон шахсе ки дар Яман ҳукмронӣ мекард ва ӯ мусалмон шуд. чӣ гуна мусалмон шудани ӯ маълум аст. вақте шунид ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бо 2 нафаре ки омада буданд то пайғамбарро ба амри Кисрои Форс дастгир кунанд, хабар дод ва гуфт, хоҷаи шумо дишаб кушта шуд. дуруст, дуруст. ва ӯро писараш Шеравай, писари Кисро кушта буд. баъд вақте ӯ хабар фиристод, маълумот тасдиқ шуд. бале маълумот. ӯ ва ҳамаи эрониҳое ки дар Яман буданд ислом оварданд. офарин. ва дар дасти мо маълумоти аҷибтаре ҳаст. он чист? мумкин аст аксари арабҳо ки қотили АсвадиАнсӣ, ки даъвои пайғамбарӣ карда буд, марди форсӣ бо номи Фирӯзи Дайламӣ буд, ки ҳамроҳи Бозон буд ва аз мусалмонони Яман буд. дар асл ҳамсари АсвадиАнсӣ форсӣ буд. сипас онҳо нақша кашиданд ки чӣ гуна аз шарри АсвадиАнсӣ халос шаванд. АсвадиАнсӣ ҳокими Марзбонро кушт ва ҳамсарашро ба зӯр гирифт. ва он зан ба Бозон ва Фирӯз наздик буд. байни онҳо риштаи хешовандӣ буд ва онҳо нақша кашиданд ва зан онҳоро шабона ба хонааш, ба хонаи АсвадиАнсӣ бурд ва онҳо даромаданд ва ӯро куштанд ва сарашро бурида ба берун партофтанд
ва баъд гурехтанд, зеро ӯ ҳимоятгарони қавӣ дошт. аз ин рӯ онҳо маҷбур шуданд аз қалъа ё деворҳои қалъа ба зер ҷаҳанд ва дар натиҷа пои ин мард яъне Фирӯз баъд аз куштани Асвади Ансӣ шикаст. ин маълумоти хуб низ метавонад барои баъзеҳо нав бошад. Дуруст мегӯед. пас мо якчанд номи форсиёни нахуст мусалмонро дар даст дорем. ҳеҷ боқӣ нест. дар оғози ислом, яъне дар оғози рисолат, аз форсҳо чандин нахуст мусалмон буданд, ки дар замони барвақт имон оварданд ва ҳатто дар ҷуғрофияи ҷазираи Арабистон низ мезистанд. шумо маълумоти дигареро ба ёдам овардед. ин Фирӯзи Дайламӣ, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт, ӯро марди солеҳ кушт. пайғамбар як рӯз пеш аз вафоти худ ба онҳо хабар дод, ки Асвади Ансӣ кушта шуд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба саҳобаҳо хабар дод. аммо хабар ба Мадина пас аз вафоти пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам расид. аммо ӯ хабар дод, ки ин мард, яъне Фирӯз, марди солеҳ аст.